ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созен хубен, зинда бошен. дӯстон, видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ ҳастанд ки аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ва то охир тамошо кунед ки ба моро чӣ равон карданд. агар дар шуморо ки хона, замин, квартира, ягон аппарат, ягон компания дошта бошед, марҳамат метавонед дар ватсап мо муроҷиат кунед. мо дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ватсап мо дар рӯи экран. аз ҳаматон эҳтиромона хоҳиш дар канал подписатсия кунед. ягон рӯзи аз ҳамин канали ма ягон хонаи арзон ё ин ки мошини арзон мехаред, дастгирӣ кунед. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед. ба шумо аз кадом шаҳру ноҳияҳо хона ё замин дар кор бошад, ҳатман дар комментар нависед. мо иншоалло ки пешкаш мекунем. ба ҳаматон дӯстон, тамошои бафароғат, дастгирии моро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешаи мост. лайкҳоро бизанед, подписатсия фаромӯш накунед. шербачаҳо мегзарем ба видеои имрӯза рафтем. ба таваҷҷӯҳи бардороне ки аз Федератсияи Россия, махсусан аз Москва ва Московская област ба Тоҷикистон бор мефиристанд ва расонида мешавад ки ширкати Акай Наби мушкилии шуморо ҳал мекунад. ин бародарамон чанд сол ин корро анҷом медиҳад ва корашон дар сатҳи олӣ мебошад. агар шумо дар дигар шаҳр бошед, боротон аз 1 тонн бисёр бошад, аз дари хона омада мегирад ва ба Тоҷикистон ҳам равон мекунад. одами боварнок ҳаст. дӯстони азиз, марҳамат кунед, ба ҳама ҷои Тоҷикистон равон мекунад. ширкати Акай Наби дар хизмати мову шумост. дӯстони азиз, лайкҳоро бизанед ва дар як ҷо ба ҳазру бишинен. ана якумин хонаро гап бизанем дар видеои имрӯза. хонаи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, кӯчаи Гагарин, яъне ки хонаи 19, стансия маҳаллаи Айниш мегӯянд. дӯстони азиз, хулоса шаҳраки Навобод, 6 дар хона ва 24 сотиқ замин. дар наздикии хона мактаб, магазин, масҷид, хулоса беморхона, ҳама чи дӯстони азиз ҳастанд. дар ҳамин дуруни ноҳияи Рӯдакӣ мебошад. 4 тарафи хона маҳкам, нашоди документош ҳамаш 100% ва оби свети 24 соатарам ҳастад. дӯстони азиз, хулоса 4 дар хона мисол барои зиндагӣ кардан тайёра ва дар хонаи дигар бо хишти пухта нав вардоштаисанд. дӯстони азиз, сохтумон ҳолиам рафтесай. нақша ба курси доллар қатъи $110,000 мегӯяд ва ба курси сомонӣ қатъи мисол бигем 1,177,000 сомонӣ мегӯяд. дар ноҳияи Рӯдакӣ 24 сотиқ замин. хулоса бания, ошхона, ҳоҷатхона ҳама чи бардорони азиз дорад. ва дӯстони азиз, иваз кардан мешавад ба сексияе ки дар шаҳри Душанбе бошад. ина марҳамат кунед, 6 дар хона, хулоса 24 сотиқ заминай. занг бизанед, маълумот аниқтари хонаро аз худи сиёбашон метавонед дастрас намоед. дӯстони азиз, дуюмин эълони мо квартираи фурӯшӣ ҳастад, қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, кӯчаи Кароматулло Қурбонов. дар хона ва 43 квадрат мебошад. дӯстони азиз, хулоса духонагои квартира дар ноҳияи Ёвон, дар даруни ноҳия. дӯстони азиз, хулоса нашоди оби свети 24 соата ҳастад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. дар наздикии хона мактаб, магазин, балниса, садик, хулоса дӯстони азиз ҳама чи ҳастад. квартира қарор дорад дар 6-ум ошёна. дӯстони азиз, ана нақша 280,000 сомон мегӯяд. боз конкретни савдо мешавад. хона поли евроремонт кардагиай, кухни, ошхона, ҳоҷатхона ҳамаш ҳастанд. дӯстони азиз, дастарошни фурӯхтан дар кор. дар хона ана марҳамат кунед, касоне ки аз ноҳияи Ёвон квартира гуфтагӣ буд, дар комментар нависагӣ буд, бо диққат квартира тамошо кунед. иншоалло ки маъқултон мешавад. ба ҳама шароитош қатъи 280 боз савдо мешавад. савдо дар ҳамин назди квартира. номери ватсапшон дӯстони азиз мондагиай 551 52 85 85 номерҳои ватсап ва номерҳои дастиш 935
55 64 28. марҳамат кунед дӯстони азиз, занг бизанед, маълумоти пурра аниқтари квартираро аз худи соҳибашон дастрас намоед. ва дӯстони азиз, агар шумо чунин квартира дошта бошед, хона ё ин ки замин, дар WhatsApp мо равон кунед. мо дар видеои оянда иншоалло ки рекламаш мегирем. дӯстони азиз, сеюмин эълони мо хонаи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, яъне ки тарафҳои 112-аш меган деҳаи Ҳуснуро, ҷамоати Чоряккорон. се дар хонаҳои дӯстони азиз, 7 сотиқи замин. нархи хонара 230 000 сомон мега, бо савдои хуб ҳам мешавад. дар 7 сотиқи замин дӯстони азиз, як садта хулоса ана мисол дарахтҳое ки бодом ҳам хеле чизо, мисол дарахтҳои мевадиҳанда дорад. дарахти бодом дорад дӯстони азиз, хулоса якчанд намо дарахт дорад. марҳамат кунед, хонара бо диққат тамошо кунед дӯстони азиз. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, тарафҳои деҳаи Ҳуснурош меган. нархи хонара 230 000 сомон мега, бо савдои хуб ҳам мешавад. марҳамат кунед дӯстони азиз, инаи хона мисол меҳмонхонашай, хулоса бания, ошхона, хулоса ҳамаи чи дӯстони азиз дорад. 4 тарафи хона маҳкам. нархи 230 бо савдо мешавад. касоне ки аз шаҳри Душанбе хонахар бошед дӯстони азиз, ина хонаи фурӯшӣ бо нархи 230 бо савдо мешавад. савдо дар назди ҳамин хона. хулоса инами ҷое ки дӯстони азиз десен ҳами боғи хулоса чӣ дора бардро, боғи бодом дорад. номерои WhatsApp-шон, номерои дастишон, дута WhatsApp дорад. занг бизанед, аз номи канали мо Арзон ТЖ ҳатман салом расонед. дӯстони азиз, дар канали Арзон ТЖ ҳатман подписатсия кунед, чунки дар ин канал иншоалло ки ҳаракат мекунем, ҳама рӯза хонаҳои арзон пешкашро мегардонем. ва дар комментария бинависем ки мисол чӣ хеле хонатон мехоҳед, чӣ хеле хона бошкун даркора. дар комментария бинависем ва дар видеои оянда иншоалло ки рекламаш мекунем. ва ҳатман подписатсия, лайка фаромӯш накунед. дӯстони азиз, хушхабар ба кадомера ки студентский билет дар кортон бошад, ба шумо акай далер кӯмак мерасонад. марҳамат кунед, студентский билет ба касоне ки мисол ҳуҷҷатҳояша проблема дорад, мисол патент надорад ё ин ки частни кор кардиса бошад, ҳамира тоғри мекунед, дигар патент дар кор намешавад. ҳуҷҷатҳои мо дар тамоми шаҳрҳои Россия ба кор меравад. мо тариқи онлайн кор ва фаъолият мекунем. дар кори худ ҷавобгӯ ҳам ҳастем. нархи договор 17 000 рубл як солааш. шумо метавонед тариқи WhatsApp документҳои худро равон кунед. аз шумо чӣ дар кор аст? паспорт, миграсиони карт ва як сурати живои худро аз миён боло равон мекунед. вақте ки дӯстони азиз тайёр шид, мо тариқи почта равон мекунем. дар давоми 10 рӯз тайёр мешавад. марҳамат кунед, акай далерро муроҷиат кунед, дар WhatsApp-шон нависед. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, улица Қаҳороваш меган. хулоса дӯстони азиз, калидори дарози хушрӯ дорад. духонага квартира дар 7 этаж қарор дорад. лифтиш кор намекунад бардорад. без лифта и квартира. ремонтҳои хуб, оби свет постоянӣ ҳастай. нархи квартира 275 000 сомон мега. метри хона дӯстони азиз 46 метр квадратӣ мебошад. масоҳати хона духонага квартира дар шаҳри Бохтар 275 000 сомоне. номерош мондагиа занг мезанед, маълумоти пурра аниқтарашон аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур. якхонага квартира дар якум этаж қарор дорад. 27 метри квадратӣ мебошад. масоҳати хона. нархи хона 161 000 сомон мега. дастирошни фурӯхтан дар кор, яъне ки ноҳияи Шоҳмансур, поёни Садбарг. номери WhatsApp-ш 803 83 99 99. ина дӯстони азиз, квартирае ки мисол бо нархи арзон гуфтагӣ бин дар шаҳри Душанбе бо нархи 161 000 сомони.
زنگ میزنید از نام کانال ارزانتجه حتما سلام رسانید. دوستان عزیز، خانه فروشی هستید قرار دارد در ناحیه دنغره دهه کرکسوی 4 در خانه و 8 سوتیق زمین 4 در خانه با سیمین بلوک бардоштаги. خلاصه دوستان عزیز خانه коробка ҳай дар треза часпондагӣ нест, хай дар ҳамин наво дидесен чӣ хеле ҳай. 8 сотиқ замин калидор кухни бания дар даруни ҳамин хона ҳастай. нархша 70 000 сомон мега дастурошни фурӯхтан дар кӯрай. телефонно барои тамос 990 0261 номерҳои ватсапаш. занг бизанед маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибашон метавонед пурсон шавед. دوستان عزیز، اعلان نوبتیمان خانه فروشی هستی قرار دارد در شهر دوشنبه طرفای بازار گیپرازیمش میگن 4 در خانه های و 2 سوتیق زمین. نرخ خانه را 355,000 سومون میگه. خلاصه شهر دوشنبه راه چیمتپه. آب سویتی پستیانی هستی. نشد دکومنتش همش قاعده ремонти خانه پد ابای ارزان میشود، یعنی که 5,000 سومون дар 350,000 сомон, яъне ки дӯстони азиз нархи охириш ай. калидори дароз дорад. бо дӯстони азиз хонаро камтар дигар ремонтшам мисол кардан дар кӯрай. нархи хонара 355 мега бо савдо мешавад. номерош мондагӣ занг бизанед маълумоти пурро аниқтари хонаро аз худи соҳибашон дастрас намоед. дӯстони азиз, дар канали арзонтеҷа ҳатман подписатсия кунед. иншоалло ки мо ҳамхеле видеои арзон хонаҳои арзон пешкашро мегардонем. дар паноҳи аллоҳ бошед. дастгиришон пешаи мост. худованди меҳрубон нигаҳбонтон бошад.